бо умеде ки шумо ҳамагӣ хубу саломат ҳастед, мо дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони нашри 35-уми барномаи Коментшо. Барномаи моро ба фикрам аллакай медонед. Дар ин барнома мо одатан оид ба ҳаёти шоу-бизнес ва ҳамчунин хабару гузориш ва наворҳои шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта гузашта, онҳоро ба шумо шарҳ низ медиҳем. Бале, ман Неъмат Салимзода масъулияти ин барномаро бар уҳда дорам ва умедворам ки ба шумо дар ҳар нашри худ чизҳои ҷолибу диданӣ ва фаҳмиданиро пешкаш менамоем. Аз шумо хоҳишамон ин аст ки барномаҳои моро то охир тамошо карда, дар зери рилсҳои мо ки дар Инстаграм ва Фейсбукамон ва дар зери наворҳои пуррамон дар Ютуб фикру назари худро бинависед. Акнун мегузарем ба оғози барнома. дуруст аст ки беш аз як моҳ инҷониб дар сартосари ҷаҳон ширкати Apple намуди смартфонҳои iPhone 15 ва аз он болоро ба бозор даровард. ҳоло дигар дар сомонаҳои тиҷоратии Тоҷикистон низ аллакай ин намуди телефонро ба фурӯш гузоштанд ки нархи он аз 17 то 20 ҳазор сомонӣ мерасад. Ва оё шумо медонед ки муҳаррирони портали 4PIDI рӯйхати беҳтарин смартфонҳои моҳи сентябр муаррифишударо тартиб доданд. Бар асоси ин ҷадвал iPhone 15 ва 15 Plus бо хусусиятҳои асосии маҳсулоти нави сканери Face ID, камери 48 пикселя ва чанд бартариятии дигар дар садр қарор дорад. дар шабу рӯзҳои ба фурӯш баровардани iPhone 15 ҳама ҷо гапи он буд. Масалан, як рӯз пеш аз шурӯи фурӯши ин смартфон дар Дубай, харидорон атрофи маркази савдоро иҳота карда буданд. ҳатто барои гирифтани навбат байни ҳамдигар заду хурд карданд ва ҳоло наворашро инҷо мебинем. вале мо инҷо мехоҳем дар бораи дигар паҳлӯҳои масъалаи хариди iPhone каме гуфта гузарем. рости ман ҳам ҳаваси доштани iPhone 15-ро дорам, аммо намедонам бо сабаби надоштани маблағ барои хариди он бошад ки гоҳо дилу забонам бо ҳам моҷаро карда ба хулосае меоянд ки ҳаргиз махӯр ҳасрати онро ки надорӣ, шокир ба ҳамин чанд қалам моли худат бош. аз тарафи дигар ман намедонам ки гӯшу думи зиёдтии iPhone 15 куҷост, зеро бо ӯ ҳам мо ҳамон хабарҳоеро мешунавем ки бо дигар смартфонҳо ҳам шунида мешавад. албатта бо ман на ҳамаи шумо розӣ шуда метавонед, алалхусус нафароне ки ин гуна телефонро доред ё аллакай ҳама нерӯятонро барои харидани он сарф карда истодаед. бале, шояд шумо бо доштани ин гуна телефон аз кайфияте бархурдор шавед ки ҳоло ман онро эҳсос намекунам. барои ҳамин агар касе барои харидани ин гуна телефон маблағи иловагиаш мерасад, пас аз шири модараш ҳалол буд. вале аз дигарон хоҳиш мекунем ки биёед барои худамон зиндагӣ кунему ҳама вақту доштаамонро барои чизе ки дар зиндагиамон аҳамияти глобалӣ надорад сарф накунем. дар ин навор мо ба афроде ки мехоҳанд чизе дар мисоли iPhone ба даст оранд ва ҳозиранд ки ҳама корро бар ивазаш иҷро кунанд ё дигар доштаи худро барои он қурбон кунанд, чанд мисоли ҳаётӣ ва бисёр ҳам шармовару бемантиқро ишора мекунем. бароям воқеан ҳам хело тааҷҷубовар шуд вақте хондам ки як зану шавҳар барои харидани iPhone ва бо он сабт кардани наворҳо барои Instagram ҳозир шудам то кӯдаки 8 моҳаи худро ба фурӯш гузоранд. ин ҳодиса дар ҳиндустон рух додааст ва зану шавҳарро албатта ки боздошт карданд. гуфта мешавад ки нопадид шудани писари 8 моҳаи айбдоршавандаҳо ки шароити вазнини зиндагӣ доштанд ва дар дасти онҳо пайдо гардидани iPhone ҳамсояҳояшонро дар шубҳа андохтааст ва ба полис муроҷиат карданд. баъди дастгир шудани онҳо модар иқрор шуд ки кӯдакро ба хотири сабти видеоҳо дар саҳифаи Инстаграмаш фурӯхтанд. дар ин замина соли 2013 низ як ҷуфт аз Шанхай ба хотири iPhone ва дигар харидҳо дар як мағозаи интернетӣ духтари худро бо маблағи 30,000 юан фурӯхтанд. боз як парвандаи пурсадосадо дар Чин низ дар он буд ки соли 2011 марде аз як хонаводаи камбизоат гурдаашро дар бозори сиёҳ барои iPad ва iPhone фурӯхта буд. чанде пеш ҳам ҳамин гуна ҳолати нафратовар ба хотири iPhone ба як духтари тоҷик ҳам дар Русия рух дод. Шучер блогери рус дар як навори кӯтоҳ ба духтари тоҷик пешниҳод кард ки бар ивази iPhone бо ӯ ҳамхоба шавад. баъди ин аз тарафи ҷавонони тоҷик ба ин блогер ҳамлаҳо сурат гирифта, ҳатто дар беморхона бистарӣ шуд. баъдан Крил бо нашри наворе дар саҳифаи ютубаш гуфт ки он духтар пешниҳодашро рад карда буд ва блогер ноҳақ буданашро ба гардан гирифта аз мардуми
тоҷик узр пурсид. гуфта мешавад ки ҳарчанд нархи максималии iPhone 15 то $2000 буд, аммо дар шабу рӯзҳои аввали фурӯши он фурӯшанда ё миёнаравҳое пайдо шуданд ки iPhone-ро бо арзиши $4000 дар Узбекистон фурӯхтанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе ҳам пахш шуд ки як нафар аз Узбекистон дар шабу рӯзҳои аввали ба савдо баромадани iPhone мошини сабукрави Матизашро бо iPhone 15 иваз кардааст. Ertaga qaytarib kelgizammi? Yo'q, zarar точно. Qara, lekin kamera yozyapti lekin. Bo'ldi. Qora bo'lsin. Rahmat. тамошобинони азиз, ин буд нашри 35-ми барномаи Каменчоки ман Неъмат Салимзода манзури шумо гардонидам. То барномаҳои дигар ва то хабарҳои ҷолибу гузоришҳои нотакрори дигар моро ҳамроҳӣ намоед. То дидан хайр.